Толиб Қурбонов сокини шаҳри Хуҷанд мебошад. Ӯ наздик як сол мешавад, ки аз дарди миён азият мекашад. Баъди муроҷиат ба мулло Зуҳур Тоҳирӣ, ба гуфташ, давоми 5 рӯз саломатиаш қариб барқарор шуд. Ин дар ҳолест, ки ӯ давоми моҳҳои зиёд аз як духтур ба духтури дигар равона мешуд, то ин ки шифо ёбад. Ман миёнам дард мекард, ҳамино 5 сеанс гирифтам, лекин анча беҳтар шудам. Омдигманда ба зӯрам мерафтам. 5 сеанс вай кардам, массаж кардам, анча беҳтарин. Диагностам вай баравам нейропатолог баравам, гуфт вай миёнатон камтар шиштагӣ, гуфт. Инҷо камтар массаж гирифтам, муолиҷа гирифтам. Сони инои ҳамихе одамо вай кардам, ки табиби нағз гуфтам, ҳамино омдам, массаж карда вай карда, гиёҳошонро хӯрдам, вай кардам, анча сиҳат шудам. Ман Акилов Осимҷон, соли таваллудам 1988, Хуҷанд. 1,5 сол боз дар дифоъ будам. Диагнозам коксоартроз будааст. Ҳамин 4 моҳи охир роҳ гашта нашуд, кастел ки мегаштам. Имрӯз имрӯз инҷо омадам, ҳамту худам роҳ мерам. Баъди 3 рӯзи ҳамин доктор Тоҳирӣ муроҷиат кардамтон, якбора дуруст шудед? Дина бурафтозгинда бекастел бурафтам. Массаж гирифтам, мануальный терапия бо хонава вай схеми табобатҳои нависта додага ҳамина гирифтосам. Хош, умуман тарзи ташхис ҳар хел мешавад. Энергия информатсионӣ ҳаст. Аз рӯи даст ки экстрасенсо мебинанд, ҳам узо мефуранд, куҷо хунукӣ, куҷо гармӣ, лапиш пайдо мешавад. Баъд чашм диагностика. Аз чашм мебинем, масалан, одамои касалои рӯҳӣ, маҷзада, вешо дига хел нигоҳашо. Одамои солим нигоҳаш дига хел. Аз рӯи забон, аз рӯи набз, аз рӯи нохун ман ҳамин чизҳо истифода мебарам. Аз он ҷумла ин аппарат биолокатор, ки ин махсус китобчаиш ҳаст, чанд намуди китобҳош, масалан, ман ҳама хел ташхис мекунам. Ана вақте ки тарафи чап ба гашт, яъне ки он орган ягон беморӣ дорад, ягон изменение ҳаст. Бояд ба мо бемор ки саволу ҷавоб кунем, ки ин невроз ҳаст, атеросклероз ҳаст ё ки ягон опухоль ҳаст. Ана ин, ана чашм наст. Проблема ҳудуди сипаршак щитовидной железы қитъа ҳаст. Ана дасти рост ки гашт, дилашон наст. Доктор Тоҳирӣ ихтироъкор буда, бо ихтирои дору ба китоби рекордҳои Гиннес низ дохил шудааст. Ҳоло ӯ номзад ба ҷоизаи байналмилалии Нобел мебошад. Табиби шинохта якчанд намуди дору ва малҳамҳоро аз гиёҳҳои табиӣ ихтироъ карда, барои шифоёбии мардум саҳми назарраси худро гузоштааст. Ҳар як доруе ки ман ихтироъ кардага ҳастам, ман ин сертификат ба қайд дар вазорати тандурустӣ гирифтагӣ, масалан ферула, замч, балзам, инчунин дар Россия ба қайди давлатӣ гирифта шудааст. Чунки ба қайди давлатӣ гирифта шудагӣ набошад, шумо ҳуқуқи баровардан, фурӯш надоред. Ин ҳамчун як фиребтаӣ мешавад. Яъне ин балзам доктор Тоҳирӣ умуман аз 7 гиёҳ иборат аст. Дар он ҷо заъфарон ҳаст, дар таркибаш ширинбия, хуч, шиповник, барбарис, вишум, хош, баъд ҳел, кардамон, зардолу қоқити. Ин беҳтарин дору ҳисоб мешавад. Одамое ки мана мешиносам дар шаҳри Душанбе омода блокҳош қида гирифта мебаранд, истифода мекунанд. Ҳам асаба ором мекунад, кори рӯда, меъда, дила соз мекунад. Буғумҳо дар кунад, дар онҷо гирифта мемоланд, нақш шуда меравад. Ин истеҳсолоташ дар шаҳри Душанбе мондагӣ. Тарзи истифодабариш, масалан, 1 қошуқи ошхӯрӣ, 2 қошуқ обқити алдарашқари истеъмол мекунанд. Аксар касалое ки истеъмол мекунанд, худашон медонанд, кофта доим меистанд, мегиранд. Ин барои дил, асаб, меъда, рӯда. Махсус мо инҷо китобча чоп кардагӣ, балзам доктор Тоҳирӣ. Ана ина бинед, ин акси бозори шаҳри Исфара, ки ғулинг, бисёр ғулингҳо дар онҷо истифода мекунанд. Таркибаш, чунки дар бисёр мамлакатҳо, масалан Ҳиндустон меред, дар дорухонаҳо ғулинг мефурӯшанд, аптека, ҳатто барги зардолу мефурӯшанд, барги шафтолу мефурӯшанд. Ҳамаи ҳамин чизе ки дар табиат ҳаст, хусусияти табобатӣ дорад. Дуюм дору ин замч, ин истеҳсолот дар Россия ҳаст. Ина формули химиявияш квасси. Хош, дар Россия ина камени масло мегӯянд, дар Қазоқистон маска мегӯянд. Ва вақте ки мо таҳлили илмӣ кардем, ини Қазоқистон 49 та макромикроэлемент дорад, ини Россия 35, 36 та, ини Тоҷикистон 65 та. Чунки ҷои мо боронгарӣ камтар, кӯҳҳо, нурҳои офтоб зиёдтар. Асосан ин барои захми меъда, геморрой, кровотечение, ҳамин чизҳои манъ мекунад, дандон рафтан, чиз қатӣ. Баъд занҳо, масалан, шаш таблеточка гирифта, дар 100 грамм об омехта намуда, тампон мемонанд, қоқ мекунанд. Баъд киста шӯиши мегӯяд, қоқ карда мепартояд. Киста, эхинококк вақте ки истифода кунанд, қоқ карда мепартояд, аммо даруни киста ба об ҳаст. Бисёр ёрдами нағз мерасонад. Дар якҷоӣ бо дигар дору, ки ман имрӯз ҳамроҳам нагирифтам, тамом шудига аст, ферула барои касалиҳои саратон, умуман фарқаш не кадом намуди саратон, то ҷарроҳӣ, баъди ҷарроҳӣ, дар фони химиотерапия, дар Россия, шаҳри Санкт Петербург, Москва ин чизҳоро истифода мекунанд. Яке аз усулҳои таъсирбахш барои муолиҷа ва хушҳолӣ ин табобат бо усули ханда мебошад. Ин усулро доктор Тоҳирӣ ҳамарӯза истифода мебарад. Ҷисму ҷони кас зи ҳарфи дӯст роҳат мекунад. Дар ҳузури дӯстон гӯям суханҳои латиф. Ханда ҳам доруст, инсонро табобат мекунад. Ва чӣ хеле ки агар ман нақшҳое ки карда ба ҳукумат пешниҳод карда будам, агар дастгирӣ кунанд, агар ҳамин баъди ҳар як дарс, масалан, 5 дақиқа бачаҳои хандонанд, аллакай эмоцияҳои мусбӣ мешавад, дардҳо аз бадан нест мешавад. Ва имрӯз дар Америка зиёда аз 600 маркази табобат бо ханда ҳаст. Ман ҳамин чойхонаҳои Хуҷандам пештар мусофирҳо ҷамъ шуда аксиягӯӣ мекарданд, ҳамон дардҳои баданашон нест мешуд. Худи организм дар ҳолати хандидан луғобҳо, гормонҳои махсус ҷудо карда, дардҳои нест мекунад, барқарор мекунад. Ва дар ин китобам ҳаст, ки коллагеноз, як намуди беморӣ дар тиб мо мегӯем табобат нашаванда. Ин мардак мерад меҳмонхона ва ҳар рӯз филмҳои хандаовара мемонад, 3 соат, 3 соат механдад. Давоми 2 ҳафта ба дардҳо нест мешавад, давоми моҳу охирон шифо меёбад. Барои ҳамин мана ин шабҳои ҳашт қизиқӣ, мисол, артистҳо ва он барномае ки мо кардем, ханда, онҷо як артисте чӣ хеле ки ман гуфтам, Ғайрат Ҳамроҳқулов, мардума кам кам механдонад. Ман дар бораи ханда гап мезанам. Ва инҷо шумо савол додед, ки бекору ба кор хандидан одам бояд ёд гирад. Масалан, ман ҳар пагоҳӣ вақте ки риш мегирам, худамро маҷбур кардам, механдонам, гуфта вақти ришгирӣ ба моли Хуҷанд. Ман дар ноҳияи Айнӣ касалҳои охири сеанс механдонам, ҳама механдад. Ҳамин мусофир он рӯз нақл карданд, ки ҳамин доктор, ман ҳамин хона ба набераҳом мебиём, мегӯ бобо як хандед, ҳамин зур механдед, гуфта. Чунки аллакай насларини бачаҳоам наст ва ёам наст, ҷамъият кораш пеш меравад, муҳит, энергия гирду атроф пур мешавад. Барои ҳамин як омили солим гардондан эмоцияи мусбӣ. Мулло Зуҳур Тоҳирӣ ба навозандагӣ низ шавқи зиёд дорад. Ӯ ҳама вақт хушҳолиро мепазирад, зеро, ба гуфташ, асоси саломатии инсон бо табъи ӯ вобастагӣ дорад. Чу дур аз беғамӣ боше дили ман, фидои одамӣ боши дили ман, фидои одамӣ боши дили ман. Тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи «Даво» ба поён расид. То ҳафтаи нав тансиҳату хонобод бошед.